мусобиқаи байналмилалии ҷудо таҳти унвони гранд-слам Тбилиси ба анҷом расид. Дар рӯзи охирини ин чорабинӣ Тоҷикистонро се варзишгар намояндагӣ карданд. Дар вазни то 90 килограмм варзишгари тоҷик Караматулло Ҳакимов ба татами баромад. Ӯ дар даври аввал аз намояндаи Узбекистон Баҳодур Панҷиев ноком шуд. Абубакри Акобир, ки дар вазни то 100 килограмм ҳунарнамоӣ менамояд, дар даври аввали рақобатҳо аз варзишгари гурҷӣ Умар Саври шикаст хӯрд ва аз идомаи мусобиқа бенасиб монд. ҳамзамон намояндаи дигари кишвари мо, ки дар вазни ҷамъи 100 килограмм баромад мекунад, Мансур Раҳмон, дар даври аввал озод буд, ҳунарнамоиро аз даври дуюм шурӯъ кард ва дар ин марҳила аз намояндаи Қазоқистон Ойбек Серикбаен мағлуб шуд. ҳамин тариқ ҳамаи варзишгарони тоҷик аз гирифтани нишонҳои ифтихорӣ дар гранд-слам Тбилиси бенасиб монданд. ёдовар мешавем, ки ин мусобиқаи рейтингӣ буда, дар баробари имтиёзҳои олимпӣ ҷоизаҳои пулӣ низ пешбинӣ шуда буд.